ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Иҷа ма ҳамун Медногорск будагим да ай магазин, интернет магазини Любимый Василек. Ма бигем як посилкача барои апай рудобая кардам. Ма дасти холӣ омадаги будам ва размерҳои кӯдакушам намедонистам. Иҷа мо ду каса вибират кардем беҳад мегем ки либосҳои ҳамаи интернет магазини Любимый Василек беҳад качествени хушранд, пахтагӣ тозаҳанд. Ман худам интихоб кардам. Апай рудоба размерашона гуфт. И Ҳасан Ҳасенои бачаҳои апай рудобаян. ба фикрам уже ҳаматон медонен. Кати шортикчаҳош нархош беҳад арзона тамошобино. Ухтон будурен тамошо кунен ҳами интернет магазини Любимый Василек беҳад арзонан. Ман силкаша да якум комментария закрепид мекунам. Да ҳамаи ҷо ҳастай ҳами да ҳамаи сайтҳо ҳастай ами силкаи интернет магазиншон. Силкаҳошона ҳамаша да якум комментария закрепид мекунам. Будуроен нархоша тамошо кунен. Ҳамаи размерҳо ҳаст. Наскиёш да ман гап надорам. Аҷоибот мулоимаки хушруванд. Ҳатман заказ кунен. Иҷа тамошобинони азиз, давоми рӯзи омадаги май видео дарози бачидаги буд. Ба барои чӣ видео дер кардесам, я видеоро мепартом дар YouTube 4 рӯзи ровна загрузка мерава. Бароям қа тез агар не видео бисёрай ман ҳамаша тез загрузка карда натонистам. Хай ташкили саат буд гӯшбириён кадаги будан. Лекин тамошобино ман гӯшбириён нахӯрдам. Хоб бовар кунед хоҳ не. Ман гуфтам мада шакаро куне. Нони неми кулчаҳои дедони кати мада шакаро адел накадан. Хай гӯшбириён нахчон хӯрдан. Неми салати райҳон дорам ачи қа нағз мебинам. Беҳад дӯст медорам. Дар иҷа хай шакарови бигем ки очагӣ. Очам шакаро вақташ ғавҷид. Я ҷоя қати очамо шакаро хӯрдем, дигаро ҳама гӯшбириён хӯрдан. 3 рӯз ё 4 рӯз подряд ман фақат шакаро хӯрдагим. Тамошобино хоҳ бовар кунед хоҳ не. Сер нашудам айми маззашам, ай бӯи кулчаҳорам. Она и чай номер смородина? Смородина. И хая компот свежий на кадеме. Анжиро. Машаллах. Да дрыни дарах гум меши тамошобино. Иш чормаза. Ты вишня на Кате? Ты вишня, ты увидел? Ты видел?
Вишня попробовал? Олчора все ширинак штеган. Дин аз шабурдум хурдум. Сейчас поймаю. Сейчас помоет. Она олча. Пурра. Позяюсь олвошу накну. Хтари мара. Фатима ҷони уча. Духтари ма дар Тоҷикистон гаштестай. Асалчам. Баю. Я не попробовала. Ина иҷашам олуча будай. Иҷа. Ов дора. Нарас ова ки месанима. Она оводам. Ана олучаошо. Олуча. Олуча хуштестам. Слива. Номуш чӣ буд? Олу. Олуро бинӣ. Деҷа бастиян шаюшак. Дарахтонаш канан гуфта. Машаллоҳ. Аноро шонгул кадаи. Хеле базеб Тоҷикистон. Ҳаво салқинаки хушруҷа шашлик кадистай язнам. Язнам барои ман шашлик кадистай. Ана дида тамоша бина. Ана ира путешествие аз тарафи компания Фаберлик. Настоящее путешествие ватанҷон. Бе ягон Турсия бе ягон ҷой не Тоҷикистонҷон. Ай шоти компания омадагем. Чиста ай шоти компания. Компания Фаберлик. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаматон дасту ба хайр. Имрӯз ман саҳар кати дарс омадагим. Дар синф мегем ки 4 духтарем, дигарош ҳама бача, ҳоли маълим наёмада. Инами синфи мо дар пеши рӯпарӯи кохи борбад, агар ягон кас бидона, ана унҷа да ман хондестам. Хулоса ба фикрам 35 ё 40 рӯз мехонӣ, правая мегирӣ. Аллакай ман уже 2 ҳафта шид хондестам. Ман хела шид омадагим Тоҷикистон. беҳад маълимо нағз мефаҳмона. Китоби билет гирифтагим, бо китоб ба забони русирам гирифтагим ки подробности бо ҳамаша хушрӯтар бихонам. Иҷа тамошобинони азиз, аз тарафи компания Фаберлик лидерои Тоҷикистон конференсия кардагӣ буданд. Ман рафтагӣ будам конференсияшон. Ман фикр кардам ки просто як тамошобин мерам. Ман хаёл накардам ки таоҷа мара аз сидқи дил ба тамоми энергетика мая пешвоз мегиранд. Миннатдории хидмат ба тамоми командаи территорияи успех ба наставникашон аз сидқи дил мерасонам барои пешвозгирии гарми ҷӯшонашон. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо. ҳаматон беҳад як эҳсосоти токинабтон. ҳар ҷое ки қадам мегузорам фикр мекунем ки дар осмон рафта истодаем. ба як муҳаббате иҷо омадагим ки ҳамаи шуморо ай наздик ман бибинам. барои ҳамаи шумо пеш аз ҳама як одам бояд барои худаш як цел дошта бошад, ки як боварие ки аз уҳдаи ҳамин кор мебурояд ва ман ями ду пол ду даст дорум, шумо ҳам аз ман ягон таи шумо камоӣ надорем. ман ҳамчу ранги шумо як зани оддӣ, як зани хонашин ҳастам ва барои ҳамаи шумо ҳамин кори компания Фаберлика тавсия метиҳам ки сахт ба қадри духтаро ай худаш ҳаматон мебуроем. ҳаматон ба барои Спасибо вам большое, спасибо, что приехали. Я уверена, что вы останетесь на какое-то время, мы обязательно еще пообщаемся с вами. Это для Да. меня большая мотивация со стороны вас. Спасибо. Спасибо за это.
занҳои азизу меҳрубон, занҳое ки шумо дар хона нишастагиен, ягон ҷои шаку шубҳаш нест. Ҳамаи шумо мисли мо, мисли ҳамаи шумо як зани оддӣ, аз дасти ҳамаи мову шумо ҳамин кор дар компанияи Фаберлик мебиёяд. Беҳад осонай. Ягон чивазбин мо намебардорем, просто як каси дигара ба кор даъват кардан ва якҷоя ҳамин маҳсулоти компанияра истифода бурдан, аллакай мо соҳиби маошҳои калон мешавем. ҳатман дар WhatsApp ман бинависен, духтарои азизу меҳрубон, якҷоя бо шумо кор мекунем.